дар муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болиқат дар шаҳри Бустон даври шаҳрии фестивали садранги чакан баргузор гардид. зимни суханронӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бустон Фирӯза Нуруллозода таъкид намуд, ки бо мақсади тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ, эҳё ва ҳифзу нигоҳдошти беҳтарин суннатҳои мардумии ниёгон дар самти тарроҳии либосҳои анъанавии тоҷикона, муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик, тарбияи зебоипарастӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, порадӯзӣ, читгарӣ, атласу адрасбофӣ фестивали мазкур баргузор мегардад. гуфта шуд, ки ҳар як халқу миллатро маҳз фарҳанги волояш дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ месозад. воқеан либос як ҷузъи ҷудонашавандаи фарҳанги миллӣ аст. либоси миллии тоҷикӣ ифодагари назокату малоҳати бонуи тоҷик буда, дар ақсои олам маҳз бо атласу адрас ва чакан симои занҳои тоҷик мондагор мебошад. фестивали садранги чакан дар шаҳри Бустон аз рӯи 6 бахш аз ҷумла либосҳои қадимаи чакан, либосҳои кӯдакона, намоиши либосҳои рӯзмарра, намоиши либосҳои маросимӣ ва идона, намоиши либосҳои расмӣ ва намоиши навъҳои гуногуни сӯзанидӯзӣ доир гардид. фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан соли ҳафтум аст, ки дар мамлакат бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 дар мулоқот бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дини мамлакат иброз доштанд, ки ҳар миллат бинобар собиқаи фарҳангии худ дар либоспӯшӣ, рафтору анъанаҳои махсус дорад, ки арзишҳои моддию маънавии гузаштаи онро инъикос менамояд ва ҳар миллат аз рӯи забон, фарҳанг ва шаклу тарзи либоспӯшиаш шинохта мешавад. мавриди зикр аст, ки дар Тоҷикистон ба рушди ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳ равона гардида, эҳтиром ба фарҳангу тамаддун, анъанаҳои хоси ниёгон дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. даври шаҳрии фестивали садранги чакан дар шаҳри Бустон дар сатҳи баланд баргузор гардида, ғолибон ва иштирокчиёни фаъол бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр қадрдонӣ карда шуданд.